Салом алейкум, дӯстони азиз. Ҳаматонро субҳ хайр. ҳозир раҳбара омада комментариёрам хеле хондаста будам. Недавно видео партофта будам, нашуд того, что фотосессия гузарондем, пӯшидем, баъд бисёр одам мегӯянд ва ту қадар фарби куртою таре мепӯшӣ да намезеба. Ман ҳамқа мегӯям ки ма платья размери 46-48 мепӯшам. ҳозир наоборот бо як бора хароб шудагим 46 размер мепӯшам. Так что 46 размер это стандартне. Ма фарби нестам. Баъд хеле гапое ки шумо мезанед лично барои ман ноҷоям. хеле гапо барои чи хостам ин видеоро снимат карда. ҳозир шидем кати як подписчица камтарак хеле спорит кардем. озам ҳамҷа монем агар туғре гирад монда камтарак кати шумо суҳбат мекунем. Чӣ кардем? Короче кати спорит кардем, мега анна шумо кор мекунед, шумо ҳурмати шавҳартонро намедонед итари утари. Шавҳари ма мара ки кор монам, ма мехоҳам кор мекунам. И кор бори ма мегам барои чи шумо кор намекунед? Мега ма просто дар хона мешинам, 3 кӯдак дорам, дар хона мешинам. Ма ҳурмати шавҳарам метавонам барои ҳамиқа айзар биги ҳами хеле занако фикре доранд ки ой ма дар хона мешинам. гуфта фахр кадеста. ин ҷои фахр неста ту ки дар хона бишинӣ. То есть биё ҳами як чӣ мегӯмтон дар Сауди Арабия, ҳами дар Саудӣ, дар Арабистон да шуошон боянд, даже камбағалшон бигирӣ, бойшон бигирӣ. Заношон сатрошон кардагӣ, кору борошон пеш бурдесан, намешинанд дар дарини хона. ҳар яктай ӯ кор мекунад. Инами дирӯз 4 рӯз пеш кати як подписчицам гап задам, ай ҳамун тараф чон занг задан, гап задем, суҳбат кардем. гуфтам чӣ хеле аҷа хай ҳозираш дар карантин. Ба ман интересне шуд. гуфтам ҳамун заное ки дар ҳамуҷо ҳастанд кор мекарда бошанд ҳамуна? Гуфт ки ҳо ҳар як занакша. гуфт ман надидам занаке ки дар дарини хона шишта боша. гуфт ва ё шиштагиам дар дарини хона, не ки кору борошон пеш рафтесан. як меброянд кору борошон хеле назорат мекунанд, бо обратно меоянд. Барои чӣ мегӯм? Дар Арабистонам сатрошон кардагӣ дар хизмати шавҳарошонам ҳастанд, лекин кору борошона пеш мебаранд. барои ин фикри ози тоҷикои мо доранд, ма дар дарини хона мешинам, ма кор намекунам, фахр кардесан. ин ҷои фахр неста. Просто ҳами гапи гуфтагитон камтар изо кашен занако. ман боварӣ дорам ки ҳами барои чи мардо бисёртар мегӯянд ки зан бояд дар дарини хона шина, наброя, итакна утакна. ман боварӣ дорам ки агар шавҳари шумо боварӣ дошта бошад ки мисол ки ай дасти зани ма ҳами уҳдаи ҳами кор меброя, ман боварӣ дорам ки шуморо кор мемонад. ва чӣ хеле ки ҳамҷа ман ядгор надоштам, шавҳараш артелш гирифт, 3-4 коргар дошт, хеле вайда аренда медодам. вообще кор намера, парво надошт. мерафт рӯзи дурӯз дар хона шиштагӣ, пулуш ҳама хеле омадеста. баъд ҳозир камтар пешравӣ кардеста дар ҳами кору борош. ҳозир мо дирӯз катиш суҳбат кардем ки мара мега чӣ кор кунам, чӣ хеле кунам ки камтар корон пеш раванд. заказон бисёра, хеле муспед намекунам. хай айс 6 кӯдак дора. хай сётаки чӣ хеле мард ки ай хона биёяд, ай хона мегӯям ай кор биёяд, ай хона овқоту тайёр боша, робучину тайёр боша, либосако шуштагӣ чукадагӣ боша, ба лаби хандат вая пешвоз мегирӣ, овқот мекунӣ, тайёр мекунӣ. ҳар як кӯдак мактаб садикам хеле равон мекунӣ. уқа вақт надора артел рафтанда. не ки мега ки ман мехоҳам корам пеш рава. мо шидем камтар суҳбат кардем. гуфтам ай ҳама нағзаш чӣ кар? рав коргар гир, аввал якта сар кар. пускай вай одамое ки туда аренда метиҳанд ва ё бестан ҳамҷо кор кардан мегиранд, и туда лишни намеша барои ки помешеният калонай. гуфт чӣ кор кунам? гуфтам ам хеле ка. гуфт хай агар ягон духта омад пеш шуд, ман да бисёр коргар мебиёя ку ҳамҷа. гуфт пеш ма равонаш кар. хай як ду кас омад равон кардам. ай бани ҳамно оз як занака гирифтагӣ ай кор кадестай. дирӯз дина буд, парер буд, фаҳмидам ки бо як коргари дига гирифтеста.
вай фақат пора мекуна, коргарош медузанд. мана занак пешравӣ кардеса, сатрш кардагӣ, шавҳараш ай кор мебиёяд серай, либосакош тоза, ҳурмати шавҳарша медона. гуфти хитон ки хелетон мегӯянд сатрш кардагӣ, шавҳарша ҳурмат мекунад, 6 фарзандша мехӯрона, мепӯшона, тозаак мактаб роӣ мекуна, бачаи калониш студент. хай хитон медони ҳар як саҳар ту мешӯ занак ай уҳдаш биромадеста, шавҳараш дидеста ки ҳами занима ай уҳдаи ҳами артел биромадеста. чӣ ба не шавҳараш мондай ку кор кунӣ, ҳаваям умуман ҳамун ҷои кор намерава, рӯзи дурӯза хона ине ки як бор меравам, проверка мекунад, чӣ мекунад, пора мура мекунад, метиҳам бо обратно хонаш меям. ма барои чӣ гуфтестам? барои ҳамун заное ки лично мара менависанд ки изо намекашид, кор мекунӣ. ин фикри андешае ки шумо дорен, ин фикри андешаотона партоен. занак бояд кор кунад, бояд пешравӣ кунад дар зиндагӣ, даже агар шумо дар хонара ништа бошед. ма 2 ҳафта пеш як духта гап задам ай Москва, гуфт ки мара шавҳарам намемона кор кунем, торт пордам хеле мекунада, тортои хушу мекунад, хеле гул мемона сураташа роӣ кард. гуфт ай ма рӯза бисёр заказ мекунад, мехом чӣ кунам, ҳами пекарни хидматҳои кунам, шавҳарам намемона, хай дар хона мешинам, мега бо сатр мекунам, мега фикр кардаеса ки мумкин ма айодаи кор намебурам. гуфтам ҳамаи мардак ҳами хеле айвал мумкин вай хаёл мекунад ки ҳозир кор бор кунӣ, хонара мепартой, фақат шуда кор мешавад. не занако хона, фарзанд, шавҳар, рӯбучин, авқот тайёр кунӣ, ин ҳар як вазифаи шумоае. агар мардак бидона ки ай уҳдаи хона биромадӣ, ай уҳдаи шавҳар биромадӣ, ай уҳдаи фарзандот биромадӣ, ман боварӣ дорам ки шавҳаротонам против намешаванд ки шумо як ҷода агар ҳаваси тортпазӣ дорен, як ҷоак шумода гирифта ҳуй кунад ки шумо пешравӣ кунед. боварӣ дорам ки даже агар дузандагирам боша шумода кӯмак мекунад. мара як рӯз як мард ай Россия занг зад, гӯш кунед ака, як мард занг зад, гуфт ки илтимос занима дар ҳамиҷа дар тарафи 33 микрорайон артел ҳуй кардагия, як бор номерошона тим катишон суҳбат кунем. гуфт як бор я советием вайда, гуфт ва як пешравӣ кунад дар кораш. манда интереснее шуд, так как мара бисёр занон менависанд инсоф надорӣ, кор мекунӣ, тари мекунӣ. гуфтам ака шумо против нестед ки зани шумо кор кунад? гуфт чӣ ба ма противон? гуфт зани ма айҳудаи ҳама чӣ мебурояд, айҳудаи хона, кӯдак, айҳудаи ҳама чӣ мебурояд. гуфт вай ам хеле барои худаш ҳуй кардеста ки камтар пешравӣ кунад дар зиндагӣ. гуфт ма против нестам, гуфт ҳуй кунад. гуфт илтимос апаҷон, агар имконияташ боша, гуфт занг занед зани мада, камтарак фаҳмонед ки раҳи кора фаҳмонед, чӣ хел кардан дар кора. ма гуфтам ма мефаҳмонам оне ки ҳаққа мегӯям ки пешравӣ кор ба интернет пеш намерай, вообще никак пеш намерай. даже ина мисол ма инстаграмда ягон сурат пурат мепартом, худам метавонам, даже агар худшонам натаван дар манекенам сурат гирифтӣ дар интернет мепартой. ҳозир через интернет ягон чӣ пеш намерава, ягон чӣ. ҳамқа бизнесменои калон ҳаста, ҳамаш интернета, миллионерот ҳастанд, ҳамаш дар интернетан интервью метиҳанд, чӣ коро намекунанд, тренерҳо мегзаронанд. барои ҳамиқа ма барои чи ҳами темара озиёӣ кардам, лиш барое ки может обид нашуд барои занои тоҷикӣ, мо ки фикр андешаи хом доранд. боварӣ дорам ки агар та ай уҳдаи хонат биромадӣ, ай уҳдаи кору бору биромадӣ, ай уҳдаи фарзандот биромадӣ, шавҳаротон иҷозат метиҳанд шуморо ки як пешравӣ кунед. дар назари шумо метавон ки оҳ мана шавҳарам иҷозат наметиҳад. мегӯянд дилёв қандхӯр, баранқа занои меҳрубон дилёвен қандхӯрен. иншоалло боварӣ дорам ки шавҳаротонам иҷозат метиҳад шумода. просто камтарак ҳаракат кунем ки шавҳартон шумода боварӣ кунад ки шумо ай уҳдаи ҳамун кор мебироен. вақте ай уҳдаи ҳамун кор ки биромаден, чӣ ба не боварӣ дорам ки шавҳаротон худшон мегӯянд ки биё ягон ҷода ҳуй кунем, ягон точка ҳуй кунем, ягон салон ҳуй кунем. кстати барои салон як дугонаи ма бисёр интересная история. як дугонаи ма ҳамун майдагиш фақат хеле ҳаваси макияж кардан, прическа кардан ҳавас дошт. баъд синфи ноҳӣ биромадак, баъд хай рафтак хонда камора, баъд ю боже даравда шур додан 3 моҳ хонд. баъд фақат хуча макияж мекард, хеле прическаҳо мекарда дар дарни хона.
یکی در بیرون سطر میکرد، یکی مکیاژ کردگی چوتکی فاсон. شوهرش بعد یک روز چی کرد؟ شوهرش گفته که زنه گفته بیا چی کنیم، بیا یک салон توی کنیم. با گفته که بای خرسان شده، گفته بیا هوی میکنیم. با گفته ایهودش میبره، گفته ما ارنده پرنده تا نمیتیم، خودت میتی خودت کار میکنی. بعد این بیچاره فکر ده زده، گفته خیلی بسین یا فکرش میکنیم. بعد یه میگه پیام مردک، بعد زنش اجازه پرسید، گفته ممکنه ما کلینت قبول کنم در خونه؟ خیلی کلینت قبول کرده، گفته ممکنه خیلی در اینترنت در اینستاگرام هوی کنیم با نام شوهرش هوی کردن، خیلی خوش رو کردن، پارتوفتن макияж пакияж кинёро партофтанд, ҳамин хеле клиентош бисёр шан зана дар ин хона кор кардеста, пешравӣ кардеста ва шавҳараш ира дидеста сума ҷамъ мекунанд. шавҳар мехрона мепӯшонад ки бечора сума ҷамъ мекунад, меёрад даст шавҳараш мета ина мега ки мардаҷон гирен чӣ кунем, ма дар артел кунем, бовар намекунад, мега ҳамин қадр сума худа ҷамъ кард, мега ҳо ҳамин клиентом ҷамъ кардам, мега шавҳараш мерава ҳуиш мекунад. خودش 5 ماه вперед арендаш оплатит мекунад ки занаш хавотир нашава, занаш переживать накунад ки яке мисол клиент нашава, ҷои нав чӣ хела клиент нашава, гуфта пешакӣ платит мекунад пула. И пули занаш кор кардаги дар дасташ метия, мега рав ами бояд чизои косметикаро харид кун, там всякое тоналик занг мезана мара яна муд хирсанда, мега мавзнаҷон, мега мана мегад ки шумо мега ҳуй кард, мега короче چی салон گفتگی من گفتم خیلی تبریکش کردیم، ما هم به نهایت خرسان شدم. نیکی زده همین істория موند حاضر تا حاضره در центр چی салони Мунирай, номша Мунирай, хай метونه намҷаран забто нигоҳ кунед, шавҳараш дастгириш кард, духтар сатракш кардаги корша пеш бурдеста. برای هم قزانای تاجیک التماس خیلی فکری خام نکنین و در تای کمیتاری هم ننویسین که او تیپه ایزانا میگشت کار میکنی تری میکنی شوهر دی خیلی و خیلی در کار نیست. تو نمی یک پیشروی کنین در زندگیتون. باوری دارم که شوهراتون آدمای بد هم نیست که شما را در این خونه زنجیر پیچ کرده، در این خونه مونن که نه تو شین کودک نگاه که خیلی که حرکت کنین در دل شوهراتون یابین. باور کنین گفتی امو داداش که دیل یوب قند خور میگه. برای همقا خواستم گفتم یک بار دیگه همه تو سر بلند باشین، خونه آباد باشین. از دست زن همه چی میباید، 40 هنر کم است میگه، ما даже 1000 هنر میتونیم کرده. برای همقا فکر خون بسیاری باید نکنین، کمتر پیشروی کنین در زندگیتون و انشاءالله باید با همه مقصدتون میرسیم. معلش با شما خیر خوش میکنم.